Бе сиёсат намешава. Ё таъриха бихонан охи. Ҳамин Пайғамбар с салам агар сиёсат намедошт, рӯи дунёро мегирифт? Руму форса ҳама ҷоро шикаст гирифт. Ба чиш гирифт? Ба сиёсат гирифташ. Бе сиёсат лашкар кам метунӣ? Пайғамбар с салам лашкар дошт. Бе сиёсат давлат пеш бурда метунӣ? Аз як нафар ки пайғамбар худаш бирмад, рӯи дунёро шикаст дод, гирифт. Ин сиёсат набуд? Ё бесаводанд, ки ёро фикр наменанд. Ӯ тарси худое, ки оромӣ меорад, тарси худое, ки масалан пешрафт мешавад, ва ин коро намешавад. Хиёл менанд, ки ба автомат, ба таҳдид, ба иё. Не, ба иё намешавад. Як рӯз як одам гуфт, ки фалонӣ кира гуфтан наита наута. Гуфтам: «Бародаро, кадмеро ай кор мегиранд, агарчи миллиардир боша, ай қафои ӯ наре, ки ӯ барои худо нест. Ӯ барои худо нест, барои ғарази нафсиша. Агар ӯ барои худо мешид, дар вақте